Ҳамада ассалому алайкум дӯстои азиз тамошобино. Хеле ки мебинед дӯстои азиз, дата қишқорбарраи порсолинаанд ёра 3 моҳ пеш овардем барои кармид. Дӯстои азиз, ногуфтаном на ҳар як таи шумо хоҳиш ки ҳамин видеоро як таи лайк мемонем, як комментария фикротонро бинависед дӯстои азиз. Як дастгирӣ аз тарафи шумо. Қишқорбаррои порсолинаанд дӯстои азиз. Иш ҳисори тозаиш ай 10 марда гирифтагем. Нехтон я нигаҳ кинед. Чхелан ина як таша бастагем дар замин мақсад тавелаш кардагем 3 моҳ шид. Овшу метин тавела гардоншу мекунем, ҷӯшуно алиш мекунем. Фақат иш бошад намешава, одан аҳл нестай. Иш бошад аҳл ай мақсад меқапиш намегреза, сусу намекунем, иша қабида намешава. Ба мо хотир яча гӯй кардагем. Дар гирди иш мечара, иш назар ба иш камтар фарбетар шидааст. Ман фикр мекунам ки барои ҳамин тавайла буданшай ва дани худаш хурда гаштагай ба мо хотир фарбита шидай. Порсол ай ҳамё ай ёда калонтар дата 3 сол буд. Дар ҷои мо чӣ хеле медонед дар ноҳияи Ҷиргатол назар ба дигар ҷо мол бозори шаҳр ё ки Хуҷанд Ленский исоса арзонтарай мол мо 4500 ай ёда калон фарби будан 4500 фурӯхтагем. Ёра имсол дӯстои азиз, ҳозир насиб боша хушвак меварзем, як 20 рӯз пас мумкин ё 15 рӯз пас насиб боша дамолҳои мекунем, қишқор мемонем, мегем ай ҳамё насл бигирем. Иш камтар хароба, иншалло ки кармидиш мекунем бо ҷавша камтар зоид менем, гуфтаи гапо бо хуб мешавад. Иша як бор нигаҳ кинед. Хитон қишқорбарра беҳад қишқорбарраи хубай. Баррай. Мумкин ки ҳамин яксола 2 моҳа бошада. Ине дигариш. Иш хай одам аҳлай мечара. Беҳад қишқори хубаи. Неки иша намешава пеш рафта. Мегреза фақат. Хуб, фикротонро бинависед дар комментария чӣ хеле қишқорбарро дӯстои азиз ё фурӯшӣ нестанд. Пешакӣ бугумонам. Ягон та фурӯшӣ шид, ягон қишқорбарра мол ҳатман ба навор мегирам дӯстои азиз, баъри шумо мепартон дар канал. Хулосаи гап ман хеле дӯстои азиз. ҳамё мақсад дар бозор касое ки медонад, касое ки ба мол сару кор доред, касое ки дар бозор меред хариду фурӯш доред, ку бинависед дар комментария дӯстои азиз. Ҳамё чанд нархи навошу ба гуфти шумо чанд сум мераванд дар ним момент ва ҳамин гуфтаи гапо састаяни шуфатӣ. Нигоҳ кинед ҷанвара. Ай иншоалло ки насли хуб мегирӣ. Ай ҳардаш. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстои азиз. Видеоро дастгирӣ кардана фаромӯш намекунем. Ина ҷанвара нигоҳ кинед.